абурайҳон муҳаммад ибни аҳмад алберунӣ. солҳои 973-1048. абурайҳони берунӣ яке аз бузургтарин донишмандони энциклопедисти таърихи башарият ва намояндаи барҷастаи миллати тоҷик мебошад. ӯ аз ҷумлаи он нобиғаҳост ки дониши ӯ марзи як ё ду илмро намешинохт, балки қариб тамоми соҳаҳои маърифати замони худро фаро мегирифт. берунӣ олимест ки тафаккури илмиро ба сатҳи ҷаҳонӣ бароварда миллати тоҷик ва гузаштагони хешро дар арсаи байналмилалӣ муаррифӣ намудааст. ӯ дар соҳаҳои астрономия, риёзӣ, физика, ҷуғрофия, география, таърих ва мардумшиносӣ дастовардҳои бузург ба даст овардааст. бо истифода аз усулҳои дақиқи математикӣ, берунӣ радиуси заминро ҳисоб кард ки натиҷаи он ба ченакҳои илмии муосир қариб мувофиқ аст. ин дастовард нишон медиҳад ки илм дар шарқ садсолаҳо пеш аз давраи нав ба сатҳи баланд расида буд. берунӣ дар бораи ҳаракати сайёраҳо, сохтори коинот ва қонуниятҳои табиат таҷрибаҳои илман асосёфта пешниҳод намуда ба илм на бо чашми тахмин, балки бо таҳлил ва далел менигарист. ӯ илмро воситаи фаҳмиши ҷаҳон ва наздикшавии инсонҳо мешуморид. берунӣ тарафдори таҳаммул, муколамаи фарҳангҳо ва илмгароӣ буд. ӯ бовар дошт ки илм бояд инсонҳоро ба ҳам наздик созад, на ҷудо. абурайҳони берунӣ беш аз 150 китоб ва рисола дар соҳаҳои гуногуни илм навиштааст ки то имрӯз арзиши баланди илмӣ ва таърихии худро нигоҳ доштаанд. яке аз осорҳои машҳури ӯ осорулбоқия ан илқурун илхолия аст ки дар ин китоб берунӣ тақвимҳо, солшуморӣ, идҳо ва рӯйдодҳои таърихии халқҳои гуногунро таҳлил намуда асосҳои илмии таърихнигорӣ ва мардумшиносиро гузоштааст. асари дигари барҷастаи ӯ таҳқиқ мо лилҳинд мебошад ки яке аз намунаҳои нодири таҳқиқи илмии фарҳанг ва тамаддуни халқҳои дигар ба ҳисоб меравад. дар соҳаи астрономия ва риёзӣ асари бузурги ӯ алқонун алмасъудӣ мақоми махсус дорад. дар он ҳаракати сайёраҳо, ҳисобҳои осмонӣ, шакл ва андозаи замин бо усулҳои дақиқи математикӣ шарҳ дода шудаанд. асари омӯзишии китобу тафҳим ли авоил саноат ит-танҷим барои фаҳмонидани асарҳои астрономия ва нуҷум навишта шудааст. дар соҳаи геология ва минералогия асари ӯ алҷамоҳир фи маърифат илҷавоҳир ҷойгоҳи муҳим дорад. дар ин китоб хусусиятҳои сангҳои қиматбаҳо, металлҳо ва маъданҳо ба таври илмӣ таҳлил шудаанд. ин асар яке аз аввалин китобҳои илмӣ дар ин соҳа ба ҳисоб меравад. инчунин асари аз-сайдана фи тиб ба дорушиносӣ бахшида шуда дар он гиёҳҳои шифобахш ва доруҳо бо номҳои гуногун оварда шудаанд. ин китоб барои рушди тиб ва фармакология саҳми муҳим гузоштааст. асарҳои абурайҳони берунӣ на танҳо дастовардҳои бузурги илмии замони худ, балки мероси гаронбаҳои умумибашарӣ мебошанд. ӯ бо осори худ исбот намуд ки илм метавонад василаи шинохти ҷаҳон, наздиксозии халқҳо ва пешрафти инсоният гардад. берунӣ ифтихори миллати тоҷик ва яке аз сутунҳои тамаддуни ҷаҳонӣ мебошад.